салом дӯстон, як видеои оригинални бовигӣ мекунам, ба шумо мефаҳмонам ҳақиқати кора. вақте ки шумо газават карда рафтаистед, яке гаира мебинед дар раҳ, мебинед дар раҳ шошма мешен ку о гаи маън мекуна, радар маън мекуна, зиқ нашен, шошма нашен, эҳтиёт кунен, газа партоену мебинед ки ремент бастагӣ нест. Дар раҳ бигирен рементен, бигирен бисмиллаҳи раҳмони раҳим, бигирен рементен, бикашен. Ина ҷои ремент дидена, ҷои ремент ина ҷои ремент, ина неҷа ҳамиҷа метиқиш. Ай чай чай бо кадамеҷа мондаед бигиред дафку ана мегирам ҷо худаш ана хел метиқиш худаш шалчок дорад, шалақ маҳкам мешава. шошма нашен, ремент ай болои риша хушро сар риша бикашен, ай болои ремент бимонед, хел риша паҳми хушро кунед, гӯё ки ҳичи нишидагӣ нест. рафтан бигира ҳаму гаира мебина ки ремент бастагӣ ай не ки гаи ира куҷо мебина, охи ира куҷо мебина, ҳамин хел ҷирға карда рафтан бигӣ. Медонистам гаптум задам.